таъмини аҳолии пойтахт бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ яке аз тадбирҳои асосии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. Масъулини корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон мегӯянд, ки дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе як қатор тадбирҳоро роҳандозӣ намуданд, ки дар танзими нархи маҳсулоти ниёзи аввалия дар фасли сармо мусоидат кардааст. Аз ҷумлаи чунин чораандешиҳо ташкили ярмаркаҳои фурӯши маҳсулоти хӯрока, ки дар асоси қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди бозорҳои пойтахт доимӣ ташкил ва баргузор карда шуданд ба шумор меравад. Масъулин зикр намуданд, ки бо мақсади таъмини фаровонии бозори истеъмолии сокинон дар асоси шаҳрнома бо хуҷагиҳои истеҳсолии мамлакат аз ҷониби маъмурияти корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон ҳамарӯза миқдори зарурии маҳсулоти ниёзи аввалия захира ва ба муштариён пешниҳод карда мешавад. Масъулини бозор зикр намуданд, ки дар фасли зимистон кӯшиш менамоянд сокинони пойтахтро бо маҳсулоти хушсифат ва тару тозаи ватанӣ таъмин намоянд. зиёда аз 1200 тонн 52 намуд маҳсулот ба бозор ворид карда шудааст, ки аз ин ҷумла 300 тонна орд, 50 тонн равған ва картошка, пиёз, сабзӣ ба хеле миқдори зиёд дар амборҳо захира карда шудааст, ки бо нархи дастрас ва бо сифати хуб фурӯш гузошта мешавад. ва инчунин аз ҳисоби маблағҳои озоди бозор дар даромадгоҳи бозор ярмарки доимо амалкунанда ташкил карда шудааст, ки зиёда аз 16 намуди маҳсулотро бо нарх арзон ва дастрас ба фурӯш гузошта шудааст. имрӯз дар ин бозор нархи маҳсулоти ниёзи аввалия мӯътадил нигоҳ дошта шудааст. айни замон дар растаҳои корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон маҳсулоти гуногуни кишоварзию агросанъатӣ фаровон мебошад. захираи маҳсулот аз ҷониби маъмурияти бозор дар асоси шаҳрнома бо хуҷагиҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои кишвар имкон додааст сокинон маводи ниёзи худро аз бозор дастрас намоянд. маврид ба зикр аст, ки таъмини бозори истеъмолӣ аз масъалаҳое мебошад, ки аз роҳбарият ва кормандони бозорҳо масъулияти ҷиддиро тақозо менамояд. ба бозори деҳқон омадам, маҳсулоти дар поюра харидорӣ кардам. шукри худо ҳама чиз ҳозир дастрас аст, ҳама арзонӣ, фаровонӣ чизе ки аст, деҳқоно ҳама ба муомила маҳсулот мисли пештара ҳамун нархи дастрас қимат нашудааст, чикар буд ҳамин кор мондааст. фаровони маҳсулоти хушсифат ба коҳиш додани нархи маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат намуда дар самти дастрасӣ доштани сокинон бо анвои гуногуни маҳсулоти ниёзи аввал замина мегузорад. корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат, ки яке аз бозорҳои таъминкунандаи сокинони шаҳри Душанбе бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ мебошад, бо риояи талаботи мавҷуда фаъолият дорад. дар бозори мазкур маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ аз қабили картошкаву пиёз, караму сабзӣ, помидору бодринг ва навъҳои дигари полезиҳо, ки тариқи шаҳрнома аз хуҷагиҳои деҳқонии ноҳияҳои атрофи пойтахт ворид гардидааст, бо нархҳои дастрас пешниҳоди харидорон гардонида шуданд. дар фасли сармо ба муомилот баровардан ва нигоҳдории маҳсулоти ғизоӣ таваҷҷӯҳи махсусро талаб менамояд. тибқи иттилои масъулини бозори саховат, молу маҳсулоти воридгардидаи ин бозор аз назорати санитарӣ гузашта дар ҷойҳои мувофиқ нигоҳдорӣ мешаванд. имрӯз дар ин бозор нархи маҳсулоти ниёзи аввалия мӯътадил нигоҳ дошта шудааст. ба ҳолати 8 январи соли 2022 дар корхонаи воҳиди давлатии бозори саховати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе нарху навои маҳсулотҳо, аз он ҷумла маҳсулоти ниёзи аввалия, нархи 50 килограмм орди нави қазоқӣ 255 сомонӣ буда то 270 сомониро дар бар мегирад. нархи 1 кило картошка аз 3 сомону 20 дирам то 4 сомонӣ мебошад. нархи пиёз инчунин аз 1 сомону 80 дирам то 2 сомону 50 дирамро ташкил медиҳад. нархи сабзӣ аз 2 сомонӣ то 2.5 сомониро дар бар мегирад. ҳамарӯза корхонаи мазкур бо дастгирию ҳидоятҳои пайвастаи роҳбарияти шаҳр кӯшиш ба харҷ дода истодааст, ки бозори коммуналиро пурра бо маҳсулотҳои ниёзи аввалия, маҳсулотҳои хӯрокворӣ таъмин намояд. корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат чун дигар бозорҳои ҳудуди пойтахт талаботи харидорони худро бо маҳсулоти хушсифат таъмин менамояд. маҳсулоти пешниҳод гардидаи ин бозор бошад дар ҳолати муқаррарӣ қарор доранд. гуфтаам ба маврид аст, ки нобас аз он ки маҳсулот дар кадом ҳолат нигоҳ дошта шудааст, ҳар харидор бояд аз он дуруст истифода барад ва ҳангоми харидории маҳсулоти хӯрокворӣ дар фасли сармо аз маҳсулоти дар ҷойҳои муқаррар ношуда гузошта шуда худдорӣ намояд, чунки ангезандаи бемориҳои зиёд мебошанд. нарх соз ягон боло нест, соз нав орд ҳамон нарх, роған ҳамон нарх, бо набарод мева камтар арзон,
беҳад соз нав ярмарко арзон буд. нархи маҳсулот дар ҷамъияти саҳумӣ пӯшидаи бозори меҳргон низ мӯътадил ба чашм расид. дар расаҳои бозор фурӯшандагон бо либоси ягонаи корӣ машғули фаъолият буданд. дар бозори меҳргон нархи маҳсулоти ниёзи аввалия чун дигар бозорҳои пойтахт ба мушоҳида расид. аз ҷумла нархи 1 килограмм гӯшти гов аз 55 то 60 сомонӣ, картошка аз 3,5 то 4,5 сомонӣ, сабзӣ 1 килограмм аз 1,5 то 3 сомонӣ, 1 литр равғани растанӣ аз 21 то 25 сомонӣ, шакар аз 8 сомонӣ 30 дирам то 10 сомонӣ арзиш доранд. маврид ба таъкид аст ки дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе нархи маҳсулоти ниёзи аввалия дар бозорҳои коммуналӣ ва дигар нуқтаҳои савдо зери назорат қарор дошта, сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд маҳсулоти ниёзи худро бо нархҳои дастрас харид намоянд.